ҳамада салом алейкум дӯстон, Муҳаммад Шариф ҳастам бо шумо ва имрӯз рубрикаи Антидаҷҷол. Yesemiz kutayverib tugab ketdi-ku sabr. гап мезанем дар як чанд мавзӯи муҳиме ки вақтҳои охир чӣ гунае ки шумо дидестен Лангулию Момаҷон ва дигар лашкаршон ба мисли дигар мусорблогерчаҳое ки таярчаву ториарчаву пасиарчаву дигарош биромада дар ҳамин масъала гап заданд. Мега акай бобоҷон дар руд нур намуда. Нура чиковени сума фарто. Ва баъзе блогерҳо ҳамин гунаи ира дар ман нишон доданд ки гӯё ки ягон мушкилии калон сари мо омадагӣ бошаву ягон дигар. Яъне ки мавзӯи парвоз авиа, ҷабрдидаҳо ва нақши Момаҷону Лангулӣ дар ин кор. Яъне ҳоло шумо фикр мекунед чӣ гуна нақш? Ба ёд дорен шумо ки Лангулию Момаҷон ҷабрдидаҳора видео кардан. Чӣ гап шид дар иҷа дар асл чӣ рух дод ва чӣ пушти экран монд шумо надиден? یعنی برادر یعنی 88 هم قباد میبینم همون کامورا 88 با هم زنگ زدن ای کجا افتن نمره مرا ای با خدا ای کجا افتن نمیدونم همین کجا افتن نمره مرا این با زنگ زد با کدوم شای با هوا همین خزنگ میزنه با این خزنگ میزنه البته که همش در اینجا امروز ما شما نشون میدیم خود бывший бошайна اینا бывший бошайна пожалуйста брабгирш лайк модана фаромӯш накунед дӯсто ва мардуме ки аз Федератсияи Русия тамошо мекунам. Ман медонам ки дар Федератсияи Русия мушкилӣ ҳаста бо сайтҳо. Бисёр сайтҳоро маҳкам мекунанд ва барои роҳи ҳалли ин мушкилӣ VPN истифода мебарад одамо. Лекин VPN-ҳо гуногун мешаванд. Як VPN ҳастае ки дар Android кор мекунад, дар iPhone кор намекунад. Ё ин ки барои компютер дар Windows кор мекунад, ё ки MacBook-шда кор намекунад. Ё ин ки алоҳида VPN дар корае ки барои и сайт бо як VPN дига барои фалон сайт. Ма шумо да як VPN-ро тавсия метиҳем ки як VPN дар ҳама намуди таҷҳизотҳо кор мекунад. Иниш як, а дуюмаш ки дар тамоми сайтҳое ки дар Федератсияи Русия мамнуан кор намекунанд, ҳамаша шумо метавонед ки истифода барем бо ин VPN. VPN албатта ки пулакияй пардохти моҳона дора, лекин хай чизи хуб албатта ки арзиш дора. Ва шумо метавонед ки барои тафтиш як моҳа пардохт кунед, як моҳ истифода барен. Агар маъқултон нашид, метавонед баъдан истифодаш набарен. Лекин ман бовар дорам ки маъқултон мешавад. Ссилкаи худи VPN дар якум комментария закрепить сегаи дӯстон ва тавассути Telegram канал мондагӣ. Яъне ки ҳамин ссилкаро шумо пахш мекунед, Telegram канали ман мегзарен, дар уҷа ссилкаи VPN ҳам аст ва муҳимаш оне ки видео инструксия, дастурамале ки чӣ гуна шумо VPN-а метавонед пардохт кунед ва насб кунед дар таҷҳизоте ки шумо доред. Телефонай, компютерай фарқ надорад. ҳатто дар Android TV ҳам кор мекунад. Лайк ҳатман фаромӯш накунед дӯсто, то ин ки ба дигаро бирасанд рӯи аслии ин даҷҷоло ва мо боша оғоз мекунем барномаро. Sen nimaga yozmaysan, sen nega jimsan gapir, yesemiz kutayverib. пеш аз оне ки гап мезанем, на танҳо гап мезанем, ба фактҳо шумода нишон медиҳем ки дар асл Момаҷону Лангулиро нақшшон дар ин кор чӣ буд. Пеш аз ира гап задан ма дар умум тарафи хидма гап мезанам. Бисёр одамо дар ҳамиҷа як хеле гап мезананд ки гӯё ма, яъне ки мушкилие ки сари парвозавия ҳастай, ширкатере ки ма реклама кардагим. Ин мушкилӣ ҳаст, лекин бадиш оне ҳастае ки именно душманои ма ҳамин гуна намоиш метиҳанд, яъне ки дар бораи парвозавия гап задаистану, лекин як хеле нишон метиҳанд ки гӯё ма мушкилиро карда бошам, гӯё ма суми ягону шахса гирифтагӣ бошам. Бародаро, дар асл мушкилӣ бо парвозавия ҳаст. Мо ира рад намекунем. Ма ҳеҷ вақт гапи дурӯғ намегӯм. Раз ки ма гапи дурӯғ нагӯм, аз ман талаб мекунанд ки ма парвозавияро машинек эълон кунам. Агар ки ма парвозавияро машинекам эълон кунам, гапи дурӯғ мешавад. Барои чӣ? Ман наметавонам ки аз воздух бугум ки одам машинекай. Барои чӣ хотир? Ба хотири оне ки машиник ин корҳое ки ин кардестай намекунад. Яъне чӣ? Вақте ки мушкилиҳо дар сараш зад, мада хабар дод ки ҳо акам хеле мушкилиҳо шидагиай. Маблағ қатӣ. Баъдан вақте ки ширкат да мушкилӣ бо маблағ шид, яъне ки гум кардӣ, сӯзондӣ, дизидан, фарқ надорад чӣ корое ки шид, бо маблағи касай ту мушкилии ту сар мезанад дар ки? Дар муштарид ва ту бояд ки пула барқарор кунӣ. Ира мо медонистем, ира ҳамагон мо медонистем. Фикр кунем ки охирон рекламаи ма дар бораи парвозавия кай буд? Шумо дидистем ки ман одама реклама накардаистам. Барои чӣ? Барое ки машиникай? Не.
машине ки мебуд ман мебуромадам эълонш мекардам барои он хотире ки ҳоло вай да одами зиёд дар кор нестай вай ҳоло бояд мушкили бидагиро ҳал кунад ва шахсе ки ман реклама кардагим ва ман ҳамеша гуфтагим ки ба боварӣ ягон мушкилие кишид гап занен албатта ки ман дар ин кор даст дорум дар кадом ҳолаташ чӣ гунае ки Момаҷон Лангулӣ мегӯянд ё ки дигарош мо дар бораи дигарош ҳамоло бо баъдан гап мезанем алоҳида видео мешава ки даст дора гуфта онеро дар назар мегиранд ки гӯё ман ягон суми ягон шахса хурда бошам даст дорум дар ҳал кардани мушкилӣ خدی پرواز авиа аймад таги 400,000 рубл қарз дорад. Ман ҳамин сума то ҳол талаб накардистам. Барои чӣ? Барои он хотире ки ин як кӯмак шава ки мушкили мардума ҳал кунад. Ин наи даст доштани ман. Ин наи хеле ман даст дорум. Бо вуҷуди ин ман хати тамоми наздикош дар алоқа ҳастам. Модараш қати як чанд соат гап задем. ҳам модараш қати ҳам парвозавия қати худаш дар як ҷоягӣ гап задем барои роҳи ҳалли мушкилӣ. Аз куҷо сум гирифта метавонанд, чӣ гуна ҳал кунанд мушкилиро, чӣ кор бояд кунанд. Муддати дароз аз ҳамон аввале ки ман модама реклама дига дар YouTube накардастам, агар шумо аҳамият додӣ бошен, аз ҳамон рӯз то ҳамин рӯза ман қати парвозавия ва наздикош қати дар алоқа ҳастам, назорат дорам ки мушкилӣ ҳал шавад. Ба хости Аллоҳ мушкилиро ҳал кардастанд. Акнун гап дар ин мерава оне ки чӣ гуна Момаҷону чӣ гуна Лангулӣ ира пешкаш мекунанд ба мардум, чӣ гуна нишон медиҳанд ва чӣ меган. Аз ҳамада муҳим якум ки барои чӣ Муҳаммад намебория бигӯ ки ин машиникай. Як бародаро хуб гӯш кунед. ҳадафи худи муштариҳо чие? Яъне ки кадомеро ки мушкилӣ бо сумушидагиай, сумша бояд бигира. Дуруст, бале. Коре ки ман пушти экран кардастам, ҳар рӯз қати парвозавия гап мезанам, қати наздикошон гап мезанам, модараш қати гап задагиям, то ин ки мушкилиро ҳал кунанд. Ин ай кора ман кардастам. Оне ки меган ки бибро ира машиник элон ку, тасаввур кунед бародаро, агар ки ман буром ира машиник элон кунам, ё ин ки бибуром арз кунам ки мақомот қапаш ягон кори дигаш кунам. Баъд чӣ мешава ҳамин кор? Агар касе нафаҳмида боша, маънои гап оне аст ки сума мардум аз куҷо мегира? Ин хеле ҳам кори осон аст. Яъне ки чунин кора бисёр блогерҳо мекунанд. На ин ки ман. Яъне ки кадом кора? Якум, агар ки ширкатеро ки ман реклама кардам баъдан машиник баромад, барои бехатарии шумо ман ӯро ҳатман эълон мекунам. Ин як. Дуюм, блогерҳо вақте ки ягон ширкат мушкилӣ мекунад бо муштариҳош, медонанд ки дига мо бо ӯ кор намекунем, мебурам мегӯяд ки бародаро ҳамин машиник бидай гирехта рафтай. ҳазор долларои одамо дар дасти он ширкат мемона, ба ягон муштарӣ сума бар намегардонанд. Ман чунин ҳолатҳо дар худам барнома кардагиам. Чунин ҷабрдаҳо дар ма баромадагианд аз дигар блогерҳо, аз дигар ширкатҳо. Магар шумо надида будед? Блогерҳо чӣ кор карданд? Дастошона шабидан тамом мо аз кор буромадем. Рафтан. Яъне ки оне ки агар ман бубуром пага бугум ки парвозавия машиникай дига қадиш кор накунен, тамом. Яъне ки ман дар ин кор нуқта мондам, дарвозаша пӯшидам. Тамом? Мефаҳмед? Тамом, ту машиникш гуфтиша харашо раҳмат брат ки машиникш гуфтӣ, ина тамом. Охир баъд мондагии одамора чӣ? Яъне ки ҳадафи мо оне ҳастае ки мушкили шидагиай ва мушкилии шидагиро бояд ки ҳал кунад. Ва ман ҳамин кора кардастам. То ин ки ҳал кунад, назорат кардастам, ҳамин ай кори ман. Акнун мегзарем дар қисми онеш ки Лангулӣ ва Момаҷон дар ин кор чӣ кор карданд ва чӣ кор кардастанд. Фикр кунен як масъалаша. Барои чӣ хотир чӣ Момаҷонай, чӣ Лангулиай, чӣ дигар мусхибургирои тай арчаҳошонай баромада маҳз мара гап мезананд. Яъне ки парвозавия ҳамин як нуки дандон қати мешававу дига усуш дар тарафи ман. Гӯё ки ман суми ягон мардума хурда бошам, гӯё ки суми ягон муштариу дар дасти ман боша. Ба он нигоҳ накарда ки суми ман дар дасти вай ки то ки муштариро ҳал кунад. Тасаввур мекунед? Савол дар шумо, барои чӣ чунин мешава? Фикр кунед ки парвозавиро то ҳама реклама кардаги нестам. Иша ҳам фаромӯш кардем. орзуи ҳар як мусалмон дар тӯли зиндагӣ 50-60 ё 100 сол. тавсия метам на ширкати наи бародари мо Парвоз Авиара ки салом алейкум бародарои азиз, ширкати Парвоз Авиа. از طرف شرکت پرواز آویا هر دی نمره داره قطعی زراب دادن پرواز آویا قطعی نمروز داریم گسته قطعی نمیگم زدم به هر دیلم هوشید برای که نه تنها این برادر بلیت میفروشه بلکه کنسولتاسیا میگذاره قطعی هر یک مشتریش کدام گوشه و کنار دنیا رفتنی باشین بلیت میتونین دسترس کنین ای خدمتیو аллоҳиёро нигаҳбон кун. شما ما هم توصیهش میدیم تو بگو بابادیت مو برای امی خاطره که صغیره مهنتی ای برای نمو авиа парвоз мотра давид мо мегирем. Чӣ ба тамоми касе ки дар бораи парвозавия гап мезанам танҳо мара мега, дигарора не.
пиздец. намегӯянд ки ина мисол шонемси реклама кардагиай, дигараш реклама кардагиай. Шумо бинед ки чӣ қадар блогер парвозаро реклама кардагиай. Лекин оё дар шумо ҷолиб нестае ки барои чӣ мара гап мезананд? От какого хрена? бо вуҷуди оне ки ҳисоб кунед чанд моҳи охир ман ҳамуро дар ютубум видеоша рекламаоша дар видео мондагӣ нестам парвозавиара. Иноша фикр кунед. Чияй? ҳадаф аллакай фаҳмидесена? яъне ки парвозавия барои душмани ма як яроқ шид ки то ин ки мара зана ва як сипар барои онҳо шид ки ин сипарш дар ма кор намекунад, яъне ки яроқи ма даво беам мераса. сипараш барои мардум, яъне ки ман мебурам як мушкили дигара гап мезанам, як мавзӯи дигаре гап мезанам ки дар байни мову Момаҷону Лангулӣ дахолат дора. ӯ як мавзӯи берунаи дигара дар ин байн меоран хуш мекунанд. барои чӣ? барое ки фикри мардум дигар тараф шавад ва ҳамин хела мешавад. вақте ки мардум аз Момаҷон бупурса ки суми коля тоҷик куҷо шид, бупурса ки суми масҷид куҷо шид, бупурса ки чаро дар хонаи худо дашном кардӣ, мардака аз падараш ва мегӯяд ки аз хонаи худо 100 километр дур будӣ, ё ин ки Лангулиро пурсанд ки чӣ ба ту як шахси дигара аз падару модараш дашном мекунӣ, аз аҳлу оилааш дашном мекунӣ, чӣ ба як кас дигара туҳмати беасос мекунӣ, чӣ ба мардумеро ки зидди шумо бароян хоиниш мегӯед. шумо магар қонунен? Не. яъне ки вақте ки ин гуна талабото дар комментошон мешава, баъдан барояно як мавзӯи дигара гап зананд, ман намедонам барои чӣ ки фикри мардум дарҳол тағйир мешава. яъне ки ӯ масъалаи дигар чизоеро ки мепурсиданд то ин вақта дигар намепурсанд. ҳоппа мепурсанд, медоранд SM Шарипов парвозавия чӣ шид? мавзӯъ куллан дигар мешава. ман ҳайрон мешам дар мардум дар ин хел ҳолат. шумо ониша фаҳмед ки шайтонай. вақте ки мо шайтон будани инора тасдиқ кардем ба шумо нишон додем, пас ягон суханои алоҳидаи ино дига вазн надора. набояд шумо бовар кунед. ва ман ира дар шумо ҳоло тасдиқ мекунам. саволи аз ҳама муҳим, чӣ гуна Лангулӣ ва ё ин ки Момаҷон метонист ки мушкилиҳои ҷабрдидаҳоро баромада видео кунанд? яъне ки чӣ гуна гуфтам, ман чиро дар назар дорам? яъне ки ҳар як одамеро ки мо видео мекунем, да мо муроҷиат мекунанд. аввалан да мо муроҷиат мекунанд, баъдан мо мебароем видеошон мекунем. дуруст? ин чизи оддие. савол дар шумо, оё одамоеро ки Лангулӣ ва Момаҷон видео кардагия фикр мекунед ки худшон да Лангулӣ ва Момаҷон арз кардагиянд, ё ин ки Лангулӣ ва Момаҷон худшон ӯро ҷустуҷӯ кардагиянд? ҳамин голоса шумо гӯш кунед, баъдан бо голосҳои калон дигар мешавад. гӯш кунед, кайф кунед. салом алейкум ака. алайкум салом. шинохтена ин Момаҷонай. ҳамиҷа шумо роҳӣ кардан ака барои шуморо абид додан ҷобаҷо кардан акай лангари роҳӣ ка шумо куҷо даед? Лангулӣ роҳӣ кардаем яке ки шуморо ҷобаҷо кунем ва абид битем. шумо дар куҷоед? яъне ки занг задаанд дар ҳамон муштариҳое ки ҳамкорӣ доранд бо Парвозавия. хоб, аҳамият ден. барои чӣ? барои гуфт ки брат ҷобаҷо шу ку агар худи одаме ки занг задастанд мегӯяд барои чӣ? фикр кун. чӣ гуна чунин кор шуда метавонад? тасаввур кунед, ман блогерам, як одам вақте ки видео мекунам, вай одам худаш да ман арз мекунад ки ҳамин хеле мушкилӣ дорам видеом ку. лекин дар ҷаш як бор шумо бинед чӣ гап рафтаест? барои гуфт ки брат ҷобаҷо шу ку агар чӣ бошанд гостиница пасиша шу ҷобаҷо ку 12 нафар дар кас мондагиянд. Да что ты, черт побери, такое несешь? ака иншолло мо ҷо дорем, ҳамо хай 100%. чӣ? тасаввур кардаисти? одамеро ки муроҷиатгар эълон кардагиянд, одамеро ки дар каналшон видео кардаистанд, гап задаистанд, худшон занг задаистанд, гуфтаистанд ки биё мо шуморо ҷо кунем, ин одам аз тараф мегӯяд не, мо ҷо дорем. хоб, дар чӣ гӯш мекунем, чӣ гап мешавад? ака барои ҳамин видео биё гузамон намехоҳам ака, ман одами канал ору дорем, чӣ дорем, хомас публиш намекунам ака дар ягон видео. мо намехоҳем видео кардан мега. тасаввур кардаистен? пеш аз видео карданшонай. ҳоло гӯш кунед ки чӣ мегӯям Момаҷон? видео чӣ? ҳамин видео ки мегӯям сез кунен барои чӣ барои ман намехоҳам видео кардан. агар 50,000 буда не ки ака намехоҳам видео кардан. ака ман намефаҳмам видео барои чӣ шумо гуфтаистед? намефаҳмам мега видео барои чӣ гуфтаистен? оне ки Момаҷон дар таги борон мардума аз дохили фурудгоҳ бароварда дар таги борон видео кардӣ? адариҷа мегӯй намефаҳмам. ин чира нишон мета бардоро? далили даҷҷол будани ин шахса. барои чӣ ман қайд кардам онеро ки аз дохили фурудгоҳ бароварда, яъне ки ҳамон видеои кардагия ман дар рӯи экран сурат шуда шумо нишон метиҳам.
ҳамун видеода худшон мегӯянд ки дар фурудгоҳанд. Бале, дар фурудгоҳ пеши ино мераванд. Ино файрод намекунанд. Ино чӣ гунае ки шунавидасти, худаш мега ки ман намехоҳам. Ва барои чӣ хотир кӯдака дигарро дар таги борон баровардан видео кардан? Барои чӣ бор шумо фикр кунед? Яъне ки чӣ гуна дар ҳиссиёти мардум бозӣ мекунанд? Оё дар фурудгоҳ ҷои беборон набуд? Буд. Ва маҳз аз ҷои беборон қасдан баровардан. Барои чӣ? Барои намоиш. Барои дар ҳиссиёти мардум бозӣ кардан. Ки бигем ина бародаро бинед ки дар таги борон инаи одамо омада истодагиянд. Шумо бароварданишон таги борон. Шумо. Мо дар таги борон набуданд. И шайтонгарии шуморо нишон метаҳад. даҷҷолии шуморо нишон метаҳад. Нура чикор мекунӣ пула фарто. Мега акай бобоҷон дар руд нур намонда. Нура чикор мекунӣ сума фарто. Sen nimaga yozmaysan? Sen nega jimsan gapir? Xo'p, голоса шумо гӯш кардем айни замон. Ҳоло видеоро тамошо мекунем, баъдан бо мо занг задагем, бо ин бародаро суҳбат кардагем. Иҷаашам шумо гӯш мекунен, шумо мефаҳмед. Биёен аввал як видео дига тамошо мекунем, мумкин баъзеҳо дар голос бовар накунанд. Тамошо кунед. Чикор кардагиян ё? Бардар нигоҳ кун. Иниш бобоҷони 88 бо занг задаистад. Бо иш занг задаистад. Яъне намем ба худо номраи маро як ҷуфт яъне ҳамини даван занг захуван. Тасаввур мекунӣ? Яъне бардар. Яъне мо 88 ҳам баъде мебинам ҳамуро 88 бо ҳам занг задаистад. Ай куҷо афтан номраи маро? Ай ба худо ай куҷо афтан намедонам. Ай куҷо афтан номраи маро? Ин бо занг зад. Бо кудом шай? Бо ҳаве ҳами хе занг мезанам, бо ихе занг мезанам. Пиздец. Тасаввур кардастен бародаро? Не, реально дар асл тасаввур кардастен шумо ки чӣ гуна намоиш додан, дар каналошон ҳайҳуй кардан, додвой кардан, дар иҷа ҷабрдидаҳо ҷабрдидаи дасти ӯво шидагиянд. Занг задаистанд, мега аи тарафу тараф мо намедонем ки номраи моро аз куҷо ёфтагиянд ки мо да занг мезананд. Ониш ӯ тараф бесте ки ман гуфтам ки блогер да бояд ҷабрида муроҷиат куна, баъдан видео куна блогер. Лекин ино мега ки мо намедонем аз куҷо ёфтагиянд номраи моро занг задаистанд. Безормон кардагиянд. Шумош мебинем мега бо ҳато. Тасаввур мекунед? Ҳадаф чӣ буд? Пас ҳадафи Момаҷон Олангулӣ аз ҳамаи видеои ғавғо дар чӣ буд? Ки ба ин дараҷа рафтанд ки номрои инoro аз куҷо ёфтанд? ира ман медонам. Лекин ҳоло айни замон дар ин видео иш муҳим нест. Ира баъдан гап мезанем. Яъне ки ёфтанд. ин қадар безобита кардан, маҷбур видео кардан, маҷбур занг задан ба хотири чӣ буд? Ба хотири марасия кардан. Ба хотири ҳалли мушкилии ин одамон не. Ба хотири марасия кардан. Агар ки ҳадафшон танҳо марасия кардан намебуд, бародаро, мар ҳоло рӯи хати блогеройро нишонтон метиҳам ки парвозавиро реклама кардагиянд. Орзуи ҳар як мусалмон дар тӯли парвоз авиараки Ширкати парвоз авиа парвоз авиахати номрожданинги ҳастай. билет метонен дастрас кунен. шумо мо ҳам тавсияш медем то бугӯ бобадит мо Барои чӣ хотир дар бораи ино ягон тай ҳами гап зад? Гуфта ки парвозавиарнам хеле мушкилӣ дора, бародаро шумо мисол ина фалон блогер фалон аз ҷумла дар байни он номи ман ҳам аст. Бигирен ҳамин масъаларо бинен. Инаи гапи ҳақ мешид. Лекин ино чӣ кор кардан? Як гуна я намуди намоиш додан видеоеро ки гӯё ки ман ягон ҳақхир бошам, гӯё ки ман ҳаққи як шахса хӯрдагӣ бошам. Бародаро, дар давоми ҳаёти худам ман ягон бор ҳаққи як шахса хӯрдагӣ нестам. ҳамин чиз дар принсипи ҳаётӣ ман туғрӣ намегирад. Ман ором наметонам бошам. Вақте ки ҳаққи як одам да ман меояд, ман ором наметонам бошам. Агар ки нофаҳмидаам, агар бия ҳатто ман кӯдак будам, бародаро, да ёдам ҳаста, кӯдак будам, вақте ки аз Москва доллар роӣ мекарданд, ки аста ҳамин вақтҳоро ки ба ёд дорад. Баъдан рубл шид, ӯ вақт доллар роӣ мекарданд. Падарам сум роӣ кардагия бозор либосхарӣ рафтем, $50 додем савдогарда. $50 додем, ҳамчун $100 аз да чимон дод. Ман кӯдак, талабаи мактаб. Дар вақте ки дар дасташ ҳисоб кардастаи здачира, ман ҳисоб кардам. Мо дар хона магазин доштем, масалан дар вақти кӯдакӣ ман сумқати сару кор доштам, медонистам ҳисоб ба ӯ дигар ша.
ва ҳамин хислат доштум сума дар дасти одам ҳисоб мекардам. мисол магазин ки будак дар дуруни магазин ам будем талабаи мактаб будам мешид ҳолатое ки химам савдо мекардам. ҳамин гуна хислат ҳаёт гирифтагӣ будам ки сума дар дасти ӯ одам ҳисоб мекардам аллакай то ин ки ҳисоб кардан дар дасти худам осонтар мешава. бо баъдан $50 додагим як бурӯ гирифтагим савдогар меброра ҳамчун $100 азда чӣ метияб. савол ки ман чӣ кор кардам? вақте ки тамоми ҳисоба кард ман дод, ман гуфтам ака зиёдӣ додистӣ. фикр ки як пацанак синти мега ака зиёдӣ додистӣ. чӣ хеле гуфтак, ман гуфтам ҳисоб кун. мо тура чанд доллара додем ва ту чанд доллара аздаш додистӣ. барои чӣ? бародаро ҳаст чизе ки одам ман дар ҳамин чиз туғри намегирам. ман дар ҳаётам ягон одама фреб намекунам. ман дар ҳаётам ҳаққи як одама намехӯрам. қасдан ба хотири фреб кардан, ба хотири чӣ кардан. ҳатто ҳамагонтон медонед ки ман дар чунин мушкилие будам ки хеле ҳам аҳволам бад буд. худи бародаро ака бихез збор ҷамъ кун мо кӯмакат мекунем. ман намекунам. ман даҳо сум дар кор мешавам, ман аз меҳнатам мегирам. ман веб канал дорам ки дар ворид шуданаш пулакияй. бале одамо пул метавонанд мераванд тамошо мекунанд, лекин ба ивазаш ман кор мекунам. ман видео мекунам, ман маҳсулотшон пешкаш мекунам. баъдан марҳамат будуро ба хотири мара дастгирӣ карданам боша будуро, ба хотири видеои мара тамошо карданам боша будуро. меҳнати май ё ин ки курси блогерӣ дорам. бале мардум ба пул ба даст меора, лекин ба ивазаш ман зиёда аз 50 та дарс кардагим ки дар давоми 8 соли кори худам ай таҷрибаро ба даст овардагим. авторский курс аз таҷрибаи худам. яъне ки ман ҳам ту аз мардум сум гирифта наметавонам бе ҳичи. ба ивазаш ягон кор нокарда виҷдони ман намебардора. илтимос бародаро чунин гапҳоро аз ин намуд даҷоло ба тарафи ман реалӣ қабул накунед. агар ки ино як далил медоштанд дар гапҳои гуфтагишон, шумо ҳамин хислатшона фаромӯш накунед ки муддат дароз аста ки бедалил гап мезананд. чӣ тӯҳматоре ки нисбат ба ман кардагиан далил надоранд. ҳаминро мебурам мега ки машиник шумо пурсен шаке бародар ё ки даҷол ту дар машине гуфтаистӣ кани далили ту далил надоранд. агар ки ё далил медоштанд бародаро барвақт мара бурда шинонда буданд, барвақт мара бурда пушти панҷара кардагӣ буданд. ё агар далил медоштанд дар як тӯҳмати кардагишон, ино далил надоранд ва далил ягон вақт пайдо ҳам намекунанд, чунки нест чунин коре ки набошад чӣ гуна далил пайдо карда метавонӣ. хуб акон ҷои муҳимашда албатта ки бо ин бародаре ки маҷбур кардагианша ма гап задагим. чӣ гуна тасаввур карда метавонем бародаро ки бан омадан ҳамун гуна нишон муданд ки гӯё ино муроҷиат да ҷабрдида бошанд, муроҷиат карда бошанд да ваё ва во кори хуб карда ваёро видео карда бошанд. тасаввур карда метавонем ки ин одам зидди видеои ваёе. наметавонед тасаввур карда. марҳамат гӯш кунед ки арз кардастае ки видеоша удалит кунад. биёед ман занг ба мемонам, шумо гӯш кунед ки чӣ гуна мо гап задагим. қатъи бародар бовои лангарӣ илтимос ҳамин видеоро удалит кун. ҳамин видео духтарчаи ман ғалдагиай, оилаам ғалдагиай. оилаам хай дуртар ғалдагиай, серавно оилаам ғалдагиай, овозшам ҳастай. агар ҳамин чиаш боша биямро удалит кун. ӯ рӯзам дар шумо гуфтам ки ҳамин видеоро удалит кун. удалит накардем. гуфтем удалит мекунем, удалит накардем. ин кор ба хоҳиши шумо шидагӣ нест. ҳамин видеоро ба хоҳиши шумо напартофтае. ин видео вообще мара гуфт ки иҷозате ман сиёнка кунам. ман гуфтам ман вообще ман чӣ наметавонам. яъне ки ғайри иҷозати шумо партофтагӣ ин ҷиноят ғайри иҷозати ман, ғайри иҷозати ман бо беғаз ғайри иҷозати ман. ӯ бачаҳоям боша, ӯ бачаҳам гуфтанд ки ғайри ия. ӯ бачаҳам зан зан ваям девона шуданд. гуфтанд чӣ хеле видеои хубро модиса. ваям гуфтанд вай бачаҳо қадамгап зада иҷозат пурсидагӣ неста ай сабт кардан. пурсидагӣ неста. ин голоси азнагӣ қатъи ҷамъ ҷанг шуда ки гуфта ту чӣ хеле иҷозат ма гирифтӣ. гуфта хай гирифтам хали мега вообще памелсион кардагия. Она озе ман номро ана кира метем она язнаги мебай занг зан агар чӣ мебайдан занг зан вай чӣ мега вай қачам шав ҷанг шидид ба чӣ ту сиён кади гуфта ягон гажзо дорги неста. мара занг зан ман меам я видеоша канам та илтимос та мара мед хогу тамом. ман гуфтам ман видео ма дар кума публиш нема ба худо қазам ман шарманда мешавам. ман ака хуба ганда кума я каза мешноз я каза мешносама вообще мо бояд нафаҳмам бояд анам паданат ку я ҷода видео дага духтарчима дар видео қалдагай ман ку занг зар ку даҳамон дигар қалакам видеоро удалит кунам. қасам хӯрд ки видеоро удалит мекунам. гуфт удалит накарда. боз удалит накарда ам хеле
вообще ма ба худо гуфтагим ки ма вообще вай мара гуфт ки иҷзолате ки ма сёнка мегуфтам не ма вообще мегуфтам чиша мекунам видео бо амрон видеоро додам ку дама телефони вайо қали занг задан ма видеоро маҳкам кардам болои экран маҳкам ма медонам ки чӣ хел чиа видеоро болоро маҳкам кардам ки чӣ шавад телефони вайро куштам хел инам хел занг заеса ки ма ҳамин мада ҳогум ки ма кадом аэропорт ма бояд бирам ҳамҷа ма ба худо қасам анаме ин блогиро чӣ хел бигрези чӣ хел намедонам ҳамиёра ай куҷо ин бана куҷо қучидами номрои прамои қади занг задан номро қади бардоштум ма лубои прамои звонок лубои ка занг зан запис меша запис шид ки эма дар ҷояшон барам чой тим овтим авхотим нигоҳ ка худованд чӣ хел корро туғрӣ кардагай дар як одами занг задагай ки зангош ба тарзи автоматӣ сабт мешавад дар телефонош ҳам хеле чӣ мондагай тасаввур кардастен ки ҳамун мутилагиш сабт мешавад ки мекунад ҳамин намуд корро яъне ки чунин сафпадани дар куҷо шида метавонад бардод дар комментария бинависен дар телефони чанд каси шумо чунин функсия насб шудагие ки автоматӣ занги воридотиро сабт кунад фикр кун ки дар чунин одам маъс момаҷон меғалта магар кори аллоҳ нестае ки да банда нишон буда ки ино чӣ гуна мутилаанд аз байни ҳамин қадар одам як гурӯҳи ино аз байни гурӯҳи ино маъс дар ҳамун одамеш занг мезананд ки дар телефонош махсус барнома насб кардагие ки занги воридотиро сабт мекунад то ин ки ҳамун мутилагӣ ҳамун сабт шавад задани аллоҳ ҳам хеле бардоро 356 ҷобаҷо ки 12 нафар дар кас мондагианд акай иншоалло мо ҷо дорем ҳамо хай 100% ино муроҷиат кардаги нестанд умуман ва ё худшон инора маҷбур кардагианд қасам намекунанд ҳамаша мегӯям якҷо мегирам намегам майра худа медонам якҷо гирифтагианд ин бародаро алоҳида видео мешава бо кори шумо барои хубии ино не кори шумо ҷиноят нисбати ино шудагие ин одам официална арз кардагие ба зидди видеоҳои шумо кори шумо барои хубӣ не кори шумо ба хотири хусумати шахситон шидагие ва албатта ки шумо дар ин кор бой метиҳед маҷбур кардантон онира ки зидди хоҳиши ино видео кардагиен ҳамаш аллакай ошкор шид ҳамаш аллакай баромад то куҷо мардума фиреб мекунед ҳамин шумо чӣ гуна фикр мекунед ки дурухтон мегзарад эдаҷоло дар давоми тамоми ҳаётон чӣ дурӯғое ки кардагиен ҳамаш баромадагие аз вақти суми колия суми масҷид дигар ҳатто дар хонаи алло дашном кардан та баромадӣ фиреб кардӣ ки ӯ одам аз ӯ тира дашном кардагие баъдан дашном кардӣ фактеш баромад ки ӯ одам тира чанд моҳ пеш ин дашнома кардагӣ будааст иншам баромад як бор дарс ба худтон бигирен ки ҳақ ҳамеша ҳақ мемонад ботил сархам мешавад дар назди ҳақ офтоба ҳеҷ вақт ба доман пушонда намешавад қувваи асосии ма оне ҳастае ки ма гапира намезанам ки асли воқеӣ надошта бошад барои ҳамин хотир ма дар назди шумо шикаст намехӯрам вақти корира кардӣ гапира гуфтӣ ки асли воқеият надошта бошад ту бой метӣ чунки баръакси ӯ мебарояд дар назди дига одам набарояд дар назди ягон одамое ки нафаҳманд кора бироварда натонанд ма бироварда метонам ку шумо ҳамира аллакай фаҳмидагӣ ҳастен ку любой гапира биза ки асли воқеӣ надошта бошад ма ӯро баръаксша мебарорам дар мардум нишон метиҳам дар ин кор ма дар ин зоти пок аллоҳ кӯмак мекунам кори чашмбандӣ ма накардам дар ҳамин ҷа аллоҳ да ма кӯмак кард аз байни ин қадар миллион одамо дар телефони ин одам чунин программа чунин барномаи сабти садо ин одам баромада дамо хабар дод асли воқеара қатъи ин одамо мо суҳбат кардем ҳамаша хичо нақл кард сафпадение нақшаи аллоҳ аз нақшаи тамоми бандаҳо да олияй офаридагор зоти пок худшай худаш ки покай покпарастора дӯст медорад ва кӯмак мекунад шумо ботилипарасто ҳеҷ вақт муваффақ намешавед бале мешава ҳолатое ки ранги як оташе ки бензин мепошӣ як ауҷ мезанен лекин фаромӯш накунед ки ӯ сӯзишворӣ буд мешавад ва натиҷаи шумо боз аму хокистар мешавад ҳозирашда бародаро ҳамин қадараш пасандай ягон чи дига гуфтанӣ несту ман дар умум шумо худтон фикр кунед ақли солим қадӣ ма ин мушкилиро медонам ма дар ин мушкилӣ кор кардаистам ҳаракат кардаистам қатъи тамоми наздикои парвозавия қатъи худи парвозавия дар алоқа ҳастам ки ин мушкилиро ҳал кунанд мушкилӣ шидай мо рад намекунем мушкилӣ сари ин одам шидагие ки зарараш албатта ки ба баъзи муштарӣ расидагие ва ҳаракат кардаистем мо ҳаррӯза ки чӣ роҳе ки боша набоша мардума масъалаша ҳал кунад чӣ бояд дар чунин ҳолат бикунӣ ҳаракат кунӣ ки мардума мушкилиша ҳал кунӣ ва мо ҳамон кора кардаистем ба ин одама бурда маҳкам кардан ба ин одама эълон кардан ки машиникай мушкилӣ ҳал намешавад фикр худтон дар комментария бинависен
дар видео лайк мондана фаромӯш накунед. дар рӯи экрани шумо силкҳои лозимо ба висли веб канал ва тамошо кардани дигар видео дар ин тараф. ҳамада хайр то видеоҳои оянда.